Короче, гапора мон браҷон гӯш ка я чӣ пурсам. Ҳамин доми хид монда як духтараки чашм сиёҳак омада. Я случайно намешносиш, номша намедонӣ чи ай? Мадина буд ба фикрам. Мадина? Ай беки нахдиш промад. Баъд занг месам давай. Ба кӯча мерави ба ҷон накрута, ба кӯча мегзари ба ҷон накрута, ки дил ма бурдаи бовар кидихта, ки дил ма бурдаи бовар кидихта. Рӯй моли сари ту ҳазор гул дора, рӯй моли сари ту ҳазор гул дора. Oşiqat şeydim lıqta kiştik boboda, oşiqat şeydim lıqta kiştik boboda. Madina joni mani, oromi joni mani, Madina joni mani, mohito boni mani. Bo man bimoni, dustat nedoram, bo man bimoni, dustat nedoram. Дартаки помиду ай шаб то сар, ту дихта ай ҳолам надори хабар, чӣ ба ту ай ҳолам надори хабар. Ба нозу хандаот бурдай дили ма, ба нозу хандаот бурдай иши ма. Бихоҳӣ нахоҳӣ мешай ту ай ма, мехоҳӣ намехоҳӣ мешай арӯси ма. Madina joni mani, oromi joni mani, Madina joni mani, mohito boni mani. Bo man bimoni, dustat nedoram.